ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, иникоси муҳимтарин хабарҳои рӯзро мустақиман аз шабакаи иттилоотии ҷаҳонамо манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳо Бахтовар Сатурзода. бинандаои гиромӣ, тавре иттилоъ дода будем 4 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ вориди шаҳри Туркменбошӣ, Туркманистон шуданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар фурудгоҳи байналмилалии Туркменбошӣ раиси халқ маслиҳатии Туркменистон муҳтарам Гурбангулӣ Бердимухамедов гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. 4 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ вориди шаҳри Туркменбошӣ, Туркманистон шуданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Туркменбошӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси халқ маслиҳатии Туркманистон муҳтарам Гурбангулӣ Бердимухамедов гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. ба ифтихори меҳмони олиқадр майдони фурудгоҳ бо парчамҳои давлатӣ оро ёфта қаровули фахрӣ саф ороста буд. зимни ин сафар сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сеюмин конфронси Созмони Милали Муттаҳид оид ба гурӯҳи кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ иштирок менамоянд. چهارم август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар фурудгоҳи шаҳри Туркменбошӣ бо раиси халқ маслиҳатии Туркменистон муҳтарам Гурбангулӣ Бердимухамедов мулоқот намуданд. гузориши ҳамкасбони мо. 4 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар фурудгоҳи шаҳри Туркменбошӣ бо раиси халқ маслиҳатии Туркманистон муҳтарам Гурбангулӣ Бердимухамедов мулоқот намуданд. дар оғози суҳбат муҳтарам Гурбангулӣ Бердимухамедов сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба шаҳри Туркменбошӣ хайрамақдам гуфта барояшон хоҳони будубоши хуш ва боздиди пурмаҳсул шуданд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз фурсати муносиб барои дидору гуфтугӯ бо роҳбарияти Туркманистони дӯст изҳори қаноат намуда ба кори конфронси байналмилалии басо муҳим ба бародарони туркман барору комёбӣ хостанд. зимнан доир ба доираи васеи масоили вобаста ба муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкории гуногунҷанбаи ду кишвари дӯст гуфтугӯи судбахш сурат гирифт. таваҷҷӯҳи зиёд ба роҳҳои густариши робитаҳои сиёсӣ, тиҷоратию иқтисодӣ ва фарҳангӣ зоҳир гардид. ҳамчунин доир ба як зумра мавзӯъҳои минтақавию байналмилалӣ табодули афкор сурат гирифт.